дар маросими ифтитоҳи бунгоҳи тиббии деҳаи Питоб раиси ноҳияи Шуғнон Ҷумъазода Ҷумъашӯ Фақир, сафири Ҷопон дар Тоҷикистон Такаюки Мияшета ва директори иҷроияи фонди Оғохони Тоҷикистон кишвар Абдулла Алишоев ширкат варзиданд. Раиси ноҳияи Шуғнон Ҷумъазода Ҷумъашӯ Фақир кушодашавии бунгоҳи тиббиро ҳамчун тӯҳфаи арзанда ба деҳотиён дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби лоиҳаи кӯмаки бебозгашт аз мардуми Ҷопон ҳамчун рамзи дӯстӣ ва ҳамкорӣ байни Ҷопону Тоҷикистон унвон намуд. Зикрӣ дошт, ки имрӯз таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар дар ҳамкории шарикони рушд ба соҳаи тандурустӣ зиёд гардида, марказҳои зиёди саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ ба истифода дода шуданд. Сафири Ҷопон дар Тоҷикистон Такаюки Мияшета кулли сокинонро ба ифтихори истифодабарии чунин як бунгоҳи замонавӣ табрик намуда ҳизор намуд, ки итминон дорем, ки бо ба кор даромадани ин маркази тиббӣ эҳтиёҷи сокинон дар самти кӯмаки аввалияи тиббӣ комилан осон мегардад. ин ташрифи аввалини ман ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, хусусан ба амин деҳа мебошад. имрӯз як маркази тиббиеро барои сокинони ин деҳа ба истифода супурдем, ки ифтитоҳи он дар пешорӯи яке аз таърихҳои бузурги мардуми Тоҷикистон, ҷашни соҳибистиқлолии мамлакат рост меомад. ман умедвор ҳастам, ки ин бунгоҳ дар некуаволии ва сеҳатмандии сокинони ин деҳа мусоидати хуб мекунад ва барои мардуми ин сарзамин хушбахтиро ба бор меоварад. кишвар Абдулла Алишоев, директори иҷроияи фонди Оғохони Тоҷикистон, қайд кард, ки маҳз заҳмату ташаббуси шумо сокинони деҳа буд, ки имрӯз соҳиби чунин маркази тиббии замонавӣ гардидед. афзуд, ки нов вобаста аз он ки маблағгузорӣ аз тарафи сафорати Ҷопон равона гардида, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шуғнон дар бунёди ин бунгоҳ дастгирии худро дариғ надошт, лекин дар дигар корҳо нақши шумо низ ба ғоят калон аст ва имрӯз аз самараи заҳматҳои хеш дар мавриди беҳдошти саломатӣ бархурдор мегардед. иншоот аз се утоқи момодоя, уҷраи эмкунию утоқи табибон ва роҳрав иборат буда, дорои оҷатхонаю амбор мебошад. барои сохтмонаш $46779 амрикоӣ масраф гардид. мо дар ҳамин муддат дар бунгоҳи на он қадар замонавӣ кор ва фаъолият намудем. бо ёрии ҳукумат ба мо ҳамин хез бунгоҳи замонавиро ба истифода доданд. бо ҳама таҷҳизотҳои замонавӣ мо ба ҳамин ширкат миннатдории худро баён мекунем, ба ҳукумат ҳам миннатдории худро баён мекунем, ки ба мо ҳамин бунгоҳи замонавиро сохта ба истифода додаанд. аҳолии мо 962 нафар мебошад, хоҷагӣ 166 нафар аст. хай мо ваъда медем, ки хизмати босифаттаро ба аҳолӣ мерасонем. сохтмони бунгоҳи тиббӣ ҳамчун иншооти ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави ноҳияи Шуғнон ба шумор рафта, барои сокинони деҳаи Питоб армоғони беназир дар пешорӯи ин ҷашни фархонда мебошад.